салом дӯстон, Реал Мадрид бо пирӯзияш муқобили Боруссия Дортмунд дар финали Лигаи Чемпионҳо ҷоми 15-уми ин мусобиқаро ба даст овард. Шояд ин ҳама камёбиҳо намешуд агар нимҳимоятгар Тони Кросс дар сафи мадридиҳо бозӣ намекард. Бозингаре ки мавсими олӣ гузаронида ба Реал кӯмак кард то бори дигар қаҳрамон шавад. Мутаассифона ин мавсими охирин дар корномаи футболии ӯ буд ва баъди чемпионати Аврупо байни мунтахабҳо Кросс корномаашро ба охир мерасонад. Имрӯз ба интервюи бозингарони Реал Мадрид оиди Кросс менигарем ва суханони охири Тониро ҳам пеш аз тарки даста кардан мешунавем. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳамзамон тугмачаи обуна шуданро зер кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. навори мо бо дастгирии ширкати Ягек омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеъ карда тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягек регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. ин ба орзу шабеҳӣ дорад, вале ҳақиқат мебошад. Ман албатта хушҳолам. бозӣ мушкил гузашт. онҳо дар нимаи аввал идораи бозӣ мекарданду мо дар қисми дуюм. Финал ҳамеша мушкил мегузарад ва мо тавонистем ғалаба кунем. Мавсим афсонавӣ гузашт ва аз ҷоизаи навбатӣ хушҳолем. Тони Кросс сазоворона корномаашро ба охир расонид. бе ӯ шояд мо қаҳрамон намешудем. беҳтарин нимҳимоятгари ҷаҳон бо сари баланд тарки футбол мекунад. орзуи ман амалӣ шуд ки дар чунин бозӣ ҳунарнамоӣ кардам. аксарият мегӯянд ки ту ба кори қодир нестӣ, вале ин бозиҳо нишон медиҳанд ки беҳуда заҳмат накашидаӣ. ман эҳсосотамро то он даме ки волидайнамро дидам идора мекардам. онҳо маро дар кӯдакӣ ба майдони футболӣ мебурданд. ман эҳсосотамро бо сухан гуфта наметавонам. ин шаби фаромӯшнашаванда барои ман аст. барои Тони хурсандам. ӯ сазовори ин ғалаба буд. аз ӯ дарси зиёде гирифтам ва ӯ намуна барои ман буд. аз кӯмакҳояш аз ӯ миннатдорам. мо ӯро пазмон мешавем. олӣ, ин олӣ аст. ҳаёти ман ба ин даста бахшида шудааст. ба даст овардани ин ҷоизаҳо маънои калон дорад. имрӯз бешубҳа рӯзи хушбахтитарин дар ҳаёти ман аст. будани капитани даста ин масъулияти калон дорад. ман сазовори он будам ки дастбандро дар даст дошта бошам. орзуҳо амалӣ мешаванд ва имрӯз яке аз рӯзҳои фаромӯшнашаванда мемонад. ҷоми қаҳрамонӣ ва анҷоми қаҳрамонона барои Кросс. ман мебинам ӯ чӣ қадар хушбахт аст ва ҳамроҳаш ин эҳсосотро тақсим мекунам. Тони Кросс легенда аст. ӯ такрорнашаванда мемонад. касе мисли ӯ бозӣ карда наметавонад. сатҳи ӯ ҷаҳонӣ мебошад ва мехостам тӯпи тиллоиро ба ӯ диҳанд. ин мавсими охиринаш аст ва мо ӯро дигар дар майдон нахоҳем дид. тӯли ин солҳо кӯмаки калон ба Реал расонид ва намуна барои ман буд. мехоҳам инҷо дарозмуддат монаму мисли ӯ дастовардҳо дошта бошам. бисёр хуб шуд ки мо дар нимаи аввал гол сар надодем. мо дар 45 дақиқаи аввал дар ҳақиқат бозии заиф нишон додем ва баъдан ба бозӣ даромада гол ҳам ба самар расонидем. мо ба ҳама рӯйдод омода будем ва дастаи беҳтарин шудем. аммо барои ин натиҷаҳо вақту заҳмати зиёд сарф шуд. аз чунин анҷоми корнома доштан хело шудам. ин рӯзро танҳо орзу мекардам. финали мазкур то охир дар ёдам нақш хоҳад ёфт. ба ҳамин тавон дӯстон, ба фикри шумо ки Кроссро дар Реал ивазкунанда мешуда бошад? оё Реал ба хариди нимҳимоятгар зарурат дорад? ҳатман дар ин бобат дар комментария фикратонро қайд кунед, чунки барои мо муҳим мебошад. тугмачаи обуна шуданро зер кунед ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед. то боздид.